ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе корбор аст ва нархҳо сар мешавад аз 25 000 сомонӣ. агар шумо ночунӣ хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо дам чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, мароматон азиз, сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе дӯстон азиз, аз территорияи шаҳри Ваҳдат аст хонаи замин ва аст квартираи беҳниҳоят фасон ва аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ, Ёвон, шаҳри Бохтар, Кӯлоб, Ваҳдат, Дисор ва дигар тарафҳам ҳастанд. обшум нархҳои беҳниҳоят арзон ва нархҳои қиматам ҳастанд. ва курси имрӯза бошад дӯстон азиз 120 сомон ҳастанд. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная бо ҳамаи чизи чораш ва ремонтҳои замонавӣ. квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши қасри Фарҳанд дӯстон азиз, рӯпари ҳукумати мақсад пеши рӯпари ҳукумат, пеши садиқ коллеҷ, мактаб, масҷид, ҷумъахонааш дар пеши обшум сентр дай, рӯпари қасри Фарҳанг. дӯстон азиз, духонага квартира ҳастае ки дар 8 мошина қарор дорад, 60 квадратае ки лифтам дорад, кор мекунад. ремонтош ремонтҳои замонави дӯстон азиз, об светам дорад. якта калидори калон дӯстон азиз, кухни, хоб ошхона, баня дӯстон азиз. дом 1 сол пеш мегӯяд омода шудага уже одамо зиндагӣ дорад. доми нав ҳастае ки лаби роҳдай банк, мақсад масҷид, ҷумъахонӣ, мактаб, коллеҷ, ҳукумат ҳамаш пешиш дай. хона ремонтҳои замонавӣ об свет ҳаст дӯстон азиз. якта дар дуруни хона халадени калон, кондитсионер, телевизор, кухни гарнитурҳои калон ки мақсад ки бобайнаш хеле плитои фасон дорад дӯстон азиз. ва якта мебелҳои 15 000 сомона ки қимат ҳастае. боз қолин ва дигар чизо дӯстон азиз ҳастае. кухни гарнитури калон ва байнашда плитаи қиматҳо ҳастае. хеле дар мобайни ҳам кухни гарнитур хеле заводскои хеле ҷо кардагия. кухни гарнитурда мобайнашда плитаи светӣ ва халадени кондитсионер, телевизор, мебелҳои 15 000 обшим бо ҳамаи чизи чораш нархаш 450 000 сомонӣ аст дӯстон азиз. бо камтар дигар муомилаи хуб мешавад. ғайр ам пасудо дигар чизошон амира мегирад, дигар ҳамаша мемонанд. ғайр ам пасудо чизои ами чизон дигараш ҳамаш местад. 450 000 бо муомилаи хуб мегад мекунем. срочно сум лозима. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 0600, дуюмаш рақамҳои дастии нашан 35 имо WhatsApp ҳамачи пайваст дорад. ҳад рақамҳо шукоме ҳардашда WhatsApp дорад дӯстон азиз. 450 000 сомон аст бо муомила дорад. шаҳри Ваҳдат, рӯпарои қасри Фарҳанг. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ бошад оиди ҳамин квартира фаҳмида, шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метавад. лифтам дорад, кор мекунад. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дӯстон азиз, будкаи фурӯшӣ ҳастае ки будка барои тезтайёр ё ки барои ягон чизе ки мефурӯшанд ё ки одамоне ки хоҳанд зиндагӣ мекунанд, мақсад ки утеплёнияи об свет гузарондагиае. яъне ки свет ҳастае, фақат мақсад кручат мекунен, метавонед ки мисол ки дигар ҷо баред, бо чархам дорад. будка барои тезтайёр, барои ягон чизое ки дафтар ручка мефурӯхтагӣ ё ки ягон ходукхона ё ки ягон мақсад ки одамоне ки хоҳанд дар инҷа зиндагӣ кардан мешавад. яъне ки ҳамаш хеле ҷои ҳамачи обшим хеле културна кардагиае. нархаш мегӯяд 25 000 сомонӣ аст дӯстон азиз. бо мегӯяд муомила мекунем ва инчунин ай 25 000 сомон бо муомила мешавад ва аренда мегӯяд дода мешавад. кадоме ки мехоҳад аренда мақсад мегирад кор мекунад, ин хела мегӯяд метиҳем ва кадоме ки агар сумкати мегирад 25 000 сомонӣ аст муомила дорад дӯстон азиз. боз як варианти дигар ҳам ҳастае. агар мошин ҳам бошад, мегӯяд ба мошин алиш мекунем. ин вариантона бо пешниҳод кунем. яъне будка барои мақсад ки фасонак утеплёния барои тезтайёр бениҳоят варианти хубае. қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи бозори Меҳргонда. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон дӯстон азиз, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадоме шумо ки лозим аст бениҳоят калон аст, маромат занг занед бештар маълумота гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, шаҳраки Исмоили Сомонӣ. поёни мақсад ки поёни ботани чиз ки сад гуфтага аст дӯстон азиз. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, якчанд намуд дарахтон ва чолиби ангур гирди хона маҳкам дӯстон азиз. об свет ҳастае. шаҳри Душанбе дӯстон азиз, шаҳраки Исмоили Сомонӣ, поёни ботани чиз ки сад. нархи хона мегӯяд 450 000 сомон аст мегӯяд. ҷои бениҳоят мегӯяд зур ҳастае.
ва дӯстон то дуруни хона мегӯяд мошини калол мегӯяд ҳажи дулал мегӯяд медурояд, яъне ки рӯи ҳавлиш мегӯяд мақсад ки хеле даврӯзаш кушод кардагае, яъне ки мошини калолам медорад. Обсиёд аст, нархи хона 450,000 сомон аст, муомила савдо дорад. Рақамҳои мегафон дӯстон азиз, рақамҳои WhatsApp, хоб Telegram пайваст дорад. Фақат мегӯяд дар Telegram, дар WhatsApp мегӯяд нависед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Куштепа. Дӯстони азиз, доми дуошона ҳастае ки дар якумаш қарор дорад, яъне ки духонага квартирае, доми дуошона ҳастад, дар якум ошона 40 квадрати метрае. Ремонтош ремонтҳои хуб дӯстони азиз, хоб гараҷам мегӯяд дорад, плюс мегӯяд подвал дорад дӯстони азиз, обшим ранги хонаи заминӣ бурияд. Доми дуошона ҳастае, дар якумаш қарор дорад, 40 квадратае. Инчунин мақсад ки ремонт кардаги гараҷ барои мошинмонӣ ва подвалам дорад. Хоб нархи квартира мегӯяд 350,000 сомон аст, мегӯяд соҳибшон мегӯяд бо мегӯяд муомила мекунем. 350,000 сомон аст, муомила савдош мегӯяд дар назди хона. хоб рақамҳои билайни соҳибшон ва рақамҳои WhatsApp-шона кадомиш бода ки маъқул бошад, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд марама. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигия қарор дорад дар ноҳияи Ёбон, ҷамоати деҳоти Озодӣ, деҳаи Охҷар. 14 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагад, дӯстони азиз, ки хона коробкае. 3 дар хона дӯстони азиз, ваннаам хеле чӯш дар дуруни хона, қатъи калидор ва дигар чӯшон. Хоб нашуд ҳуҷҷатошон мегӯяд сертификат ва техпаспорт мегӯяд дорад. Гирди ваннашуда одамҳо зиндагӣ доранд, хонаҳо проектҳои хеле германский проекта, яъне ки турецки обши проектҳои европейские. Нархи хона 185,000 сомонӣ аст, мегӯяд соҳибшон бо мо мегӯяд муомила мекунем. хона уже коробка фақат шкатор монтаж дар тезарим хали коромотдига корош кардагие. 185 та мегӯяд муомила мекунем. Кадоме ки мехарад марама занг зананд, рақамҳои мегафони соҳибшон дӯстони азиз. Одамони харидори аниқ то қад суми холӣ мегӯяд алиш намешавад. Марама дига маълумотша гирем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Боз як квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз, аз территорияи Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, маҳаллаи Гулбута, Гравзавод. Духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад дӯстони азиз, доми 4 ошона ҳастае, 48 квадрати метрае. бо ремонтҳои замонави дӯстони азиз таъмин ҳастае, хай обсечам ҳастае, мегӯяд бо хахтон аниқ мекунен. нархи квартира 310,000 сомонӣ аст, мегӯяд соҳибшон арзон бо мешавад. дӯстони азиз, бо ягон чиз мақсад ки бо ягон чиз алиш намешавад, то қад суми холияе. 310,000 аст, бо мегӯяд сумакӣ бошад, арзон мекунем, ремонтош беҳтарин. рақамҳои соҳибшон аст, вавило кадоми шумо ки мехаред марама занг занед. агар шумо дар мамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо чӣ маҳсулоте ки барои фурӯхтан дошта бошем, марамад рақамҳои мо дар було ҳастаи 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорад. 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram. Фақат ин номерро барои реклама кардаи марамад метавонед рекламатон рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, аз район камтар дарунтар ҳастад. бо хайр маълумотша мегӯяд тариқи телефон обшим. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз, ки хонаҳош ду дар хона кардагие, як бан як, дагар кухнӣ. обшим 4 та мешавад, ҳисоб мекунанд, 4 сотиқае, қатъи ду хона, як бандия, як кухни дуруштае, хонаҳо коробкаанд дӯстони азиз, ремонт нокарда. нархаш мегӯяд 100,000 сомонӣ ҳастае, кадомиш бода ки маъқул ҳастае, на аз ноҳияи Рӯдакӣ Ленинскиро ҳавлии фурӯшӣ бо нархи арзон. намедонем ки ай район чанд қад дурак ҷоштае, нагуфта соҳибшон метавонед ки тариқи телефон маълумотша гиред дӯстони азиз. мақсад ки баъзеҳо хонаҳоша уже дар тирезаҳоша часпондагӣ ҳастае, хай камтар уже расход кардагие. нарх 100,000 сомон ҳастае, рақамҳои соҳибшон ҳастае, вавилон ҳастае дӯстони азиз. узур кадомиш бода ки маъқул ҳастае, марамад занг занед. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, пеши ТЭЦ, дар ТЭЦ, назди супермаркети Ёва, рӯпарои бозорча, назди телестудия, пеши мактаби 12. Садиқ банк ҳама чиз дар пешаш ҳастае. дӯстони азиз, доми нав ҳастае ки уже одамҳо зиндагӣ доранд. духонага квартирае дар чорум ошона қарор дорад, 60 квадрати метрае. ремонтҳои беҳтарин замонави кардагӣ дӯстони азиз. нархи квартира 383,000 сомонӣ ҳастае, бо муомилаи хуб мегӯяд сумакӣ боша мекунем.
ва вариантҳои алиши тоқа ба квартире ки дар Душанбе бошо мегӯяд алиш мешавад. Иваз карда бешавад бар квартире ки дар Душанбе. Тоқа квартира этаж. Дӯстон азиз, ремонтҳои квартира замонавия термис пермис кадаги аст, опшон гузаронаги аст ва мебели харидшон надорад. Фақат квартира нав уже тайёр шудаги кадом то ки мехарен бо чизи чоратона хатон меорен. Нархи квартира сумаки 383 000 сомон аст, муомила савдош дар назди хона. рақамҳои соҳибшон аст Вавилон, кадоми шумода ки маъқул аст, марама дига маълумотшо аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши поликлиника дар рӯпарӯи Амонатбонк. дӯстон азиз, сехонагае ки дар шашум ошона қарор дорад 61 квадрати метре. Перегородкаш мега уже тайёра. Сехонага кардаге дар шашум ошона 61 квадрати метре, доми навае, ремонт нокарда коробкае. нархаш мега 245 000 сомони аст, мега соҳибшон бо мега муомила мега лаби роҳдай пеши поликлиника рӯпарӯи Амонатбонк. хоб, рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо да ки маъқул аст ки мехарен, занг занен, маълумотои пурраша гирен. агар шумо да квартираи фурӯшӣ хона, замин, мошин, ягон техника ё компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот бошад барои реклама кардан, баромад рақамҳои барои реклама кардан 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. рақамҳои мо дар боло навистагиа. маромад чизе ки барои фурӯш доред, маромад рӯй кунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки аз шаҳри Ваҳдат бо нархи арзон срочна. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, сони азиз, деҳаи Истиқлол да. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона кардаги аст, сони азиз, гирдванаш полни худ маҳкама, дарвоза часпондаги хона бо ғишти пухта, сони азиз. 6 сотиқ замин ду дар хона аст, боз ҳаммом, ҳоҷатхона отдельни сони азиз, коробкаи вайшам. хона хай мақсад ки сохтмонаш нопура. алишам мешава мега ба ягон як хонага сексия мега бошад, алиш мекунем. ва сумаки нархи ҳамин хона 125 000 сомони аст, сони азиз, бо хай хатчон мақсад ки муомила мега танҳо мегад дар WhatsApp мега нависаи соҳибшон. рақамҳои WhatsAppшон нависед, сони азиз, 3090, кадоми то ки мехарем, марома дар WhatsAppшон нависем, алиш ба сексия, сумаки 125 та муомила дорад. фақат одамони харидор, дига маълумотои пурравани аз рақамҳошон. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, сони азиз, Гулбута, поёни Корвон дае. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як времейка, гидаш маҳкам, ҳамсоё зиндагӣ доранд, сони азиз. общин замини холӣ аст, гӯем 3 сотиқ заминай, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, адрес Гулбута, поёни Корвон. ҳамин хел соҳибош маълумотоша қайд кардае. нархаш мегӯяд 80 000 сомони аст, дӯстони азиз, бо хай қати хичон муомила мекунед, тоқа суми холия мега алиш палиш нагуфтам ва нашуд ҳуҷҷатшам ягон чи гуфтагӣ неста, метавонед ки бухтон маълумотои пурраша гирен. парамои рақамҳои тисели соҳибшона, дӯстони азиз, одамоне ки агар сум то тайёр бошад, намарама занг занед, нархи арзон ва ҳамин хел заминҳо редка меғата, метавонед занг занед. ва агар ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама дар рақамҳои болобуда 20 та рӯй кунем, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.